ҳамада салом алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза навор 12 мошини фурӯши арзон дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва бародарое ки мехоҳанд ки мошинои фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои бехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 150 сомони тоҷикӣ рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш бошад кабуд, авио мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега задагӣ пусидагӣ умуман надорад. кузуфш навай, ду дари пеш электропакет дорад, 4 баллони нав дорад, кондитсионер дорад. ҳуҷҷатош 5 моҳи дига ҳастай. мошин гуфта кам таракак расход дорад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе фавран фурӯхта мешавад. нархша бошад гуфтестай 17000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 113000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшии ВАЗ 2115 соли барориш 2003 дар кузуфи седан, авио мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархша бошад гуфтестай 11000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 73000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1994 дар кузуфи седан, авио мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша бошад гуфтестай соҳибаш 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 166000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Toyota RAV4 соли барориш 2004 дар кузуфи внедорожник, сӯзишворӣ бошад бензин, авио мотор бошад D, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мега соҳибаш задагӣ пусидагӣ умуман надорад. газа гуфтай умуман дидагӣ нестай, як даст каштагӣ гуфтай хидмон ай вагон гирифтагиемша, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 59000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 392000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, як бародар ба мо муроҷиат кунед, ҳамин мошина ба навору гирен. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои занг задан. марҳамат занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1995 дар кузуфи седан, авио мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 86000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони нексикахар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш бошад сабз,
авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш документош нава 1 ҳафта шид кардан магуфтай танировка техас мотор 1 сола ҳаст. خلاصه ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد، فقط میشینی های میکنی. ماشین باشه قرار دارد در ناحیه یابان، فورا فروخته میشود. نرخش باشه میگه 25000 سومونی تاجیکی که با روبل روسی میشه 166000 روبل. مرحمت برادران شخصانی ماشین خر، این رقمو در روی اکران شما برای معلوماتی بیشتر. автомошини фурӯшӣ Toyota Mark D соли барориш 1998 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша DV4, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Бохтар. нархша боша мега соҳибаш 25000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 166000 рубл. خریداری انیق باشه سودا کردن می شود. مرحمت برادر و شخصانی ماشین خر، این رقمو در روی اکران شما برای معلوماتی پره. هشتم ماشینی فروشی اوپل استرا جی سالی براریش 1999 در کزوف یونیورسال، رنگش باشه سرخ، авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионер дорад, 4 электропакет, газ, бензин задагиай, пусидагӣ гуфтае надорад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтестай 27000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 179000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар, ин рақамо дар рӯи экрани шумо бо мега харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат занг занед ва маълумоти пирра ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 соли барориш 2000 сол дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша мега 8500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 56000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар, мошинчаи хубай, занг занед ва маълумоти пирра ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли барориш 2001 сол дар кузуфи седан, рангаш боша сирх, авио мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 10000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 66000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар, харидори аниқ боша гуфтай савдо кардан мешавад. ин рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пирра ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ба 11 мошини фурӯшӣ BMW 3 серия соли барориш 1997 дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.9, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин беҳтарин нагуфта ягон проблема надора. моторуш навай, мошин ягон камбудӣ надора, ҳама ҷош кор мекунад, сигнализатсия дора. мошин камгаштагиай биёем бинай гуфтай харидори аниқ боша бо савдо кардан мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 31000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 206000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар, занг занед ва маълумоти пирра ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ Hyundai Starex соли барориш 2000 сол дар кузуфи минивен, авио мотор боша 3, сӯзишворӣ боша гази холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дора, ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав, хадавоиш навай, гази заводскои хичай, гуфтаи моторуш часпидагиай. мошин боша қарор дора дар шаҳри Бохтар. нархша боша гуфтесай 21000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 139000
рубл. марҳамат бародару шахсони мошинхар занг занед ва маълумоти парара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед ва имрӯза эълонҳои мо бародару ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яке мо шумо бошад. хайр.